баъди 1 моҳ телефон мисол дигар истифодабари симкарташ намешавад, аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. номшон дарам мо 630,000 дохил шидагӣ. Ягон проблема дорад. Салом тамошобинони канали Сомониён TJ. мо комментарияҳои шуморо мехонем, ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Як дона лайк монед дар видео беҳтарин мешавад. Як мақсад информатсияи дигар ба маълумоти шумо мерасонам, фаромӯш накунед. мисол ҳозир 630,000 нафар шаҳрванди хориҷиро Россия таҳти назорат гирифтагиа ва муҳлат додагиа ки депортатсия шаванд бояд. Ва барои ҳамин чиза шумо хоҳед фаҳмед ки номи шумо дар ҳамин рӯйхат ҳаст ё ки не. номери WhatsApp да бинависен, проверка мекунанд, яъне реестра мебинанд ки таҳти назората ҳастен ё ин ки не. Баҳодур нависонда. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Ҳамин таможни Союз чӣ шидак? Дар яди канал дидем. Мегӯянд ки таможни Союз медарояд. То куҷо ҳақиқат дорад? Бародаро, ман аз ҳамин видео мақсад гуфтана дар ҳамин бора марам қимоб шидагим баъзе тамошобинорам. Ва мо 5 та 6 та видео кардагем дар ҳамин бора ва гуфтагем ки ягон қарор ба имзо расидагӣ нест, ягон гуфтушунӣ чидагӣ нест. Мисол официални дар ҳамин бора ягон информатсия нест, бародари азиз. Ҳар чизеро ки мо дар бораш видео накардем, мисол официални гап назадем, значит дар ҳамин бора ягон чидагӣ нест, бародари азиз. Ба ҳамин хотир интизор бошен, видеоҳои моро пайгирӣ кунен. Ҳар чизе ки даставерни информатсия ҳай, мо дар бораш гап мезанем ва мегем ки мисол ҳамин чиз ҳамихе мешавад ё ки намешавад. Як нафари дигар нависондай: акай илоҷаш боша. Дар бораи амир растамошка телефон як видеои пра мекардӣ, тарафи мефаҳмондӣ. Барои растамошкаи телефон, яъне ки шумо вақте ки аз дигар ҷо телефон мебиёрен ва телефон бори аввал ворид мешавад ба иҷа, 1 моҳ муҳлат дорад ки кор кунад. баъди 1 моҳ телефон мисол дигар истифодабари симкарташ намешавад ва бояд ки ӯро ба қайд бигирен, растамошка кунен. Як нафари дигар нависондае ки мардум свободно рафта омадастанд. Чӣ дар кор мардума фиреб мекунен? Чӣ ман хеле комментария менависонен баъзе бадбахти ту ки ҷо свободно рафта омадастанд. Ҳамин эҳтиёт кунен ки ҳамин одамое ки даҳан калонӣ мекунен, гапи калон мезанен, хитона дастгир накунанд, ягон мушкилӣ болои сари хитон авяд ки ба бигиран роитон кунанд. Ба ҳамин хотир мо чизе ки мегем, ӯ чиз асос дорад. раст ки мисол дар барномаҳои мо, дар видеоҳои мо бовар надорен, хубаш тамошо накунен, барен як китоба бигирен бихонен, аммо ақлтона пурратар кунен, хубтар аст. Насриддин Рамазон нависонда: салом Сорбон. Ман моҳи июни 2024 омада будам. Ман равам омада метавонам моҳи апрел. ҳуҷҷатот 100% боша, агар ягон нарушение надошта боши, агар бале метавонӣ. ин чизора хуба назар бигирен ки ҳамин бе ягон нарушение бошен ё ки ягон нарушение дошта бошен, беҳуҷҷат бошен, уже 90% вероятност ки шумо дигар рафтан наметавонед. Шайх нависонда: ассалому алайкум бародар. Одамое ки таги пояшон рост аст, ба хизмати ҳарбӣ сафарбар карда мешаванд. Пешакӣ ташаккури зиёд. Не, бародари азиз, ин гуна нафарҳо аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. Як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорбон. ҳозирам дар аэропортҳо отпечатки мегиранд ё ин ки не? ҳозир дар аэропортҳои шаҳри Москва, бале, ҳамин Домодедово ва Жуковский, Шереметова, ҳаминҷоодам мегиранд отпечатки, вале дар оянда ҳамин дар тамоми аэропортҳои Россия мешавад, бародар. оли бо дар ин бора як видеои алоҳида мекунем, мегем амашал. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум брат. барои отказ гирифтагиҳо аэропорт ягон новости ҳаст? Не, дар ин бора ягон информатсияи нав нестае ки мо барои шумо бигем. ва гуфтанием ки ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон бирен бо одамои боваринок. ман одамоеро тавсиятон метиҳам, номерошон мебироянд, занг зада қатишон суҳбат бикунед. границаи Қазоқистон мебаранд. ҳабибов нависонда: акаи Сорбон, ассалому алайкум. чӣ ба Сбербанки мара маҳкам накардиянд? 1 моҳ шидина. хай худо бугӯ ки маҳкамаш накунанд. маҳкам карданаш проблемаи ту мешавад, проблемаи ман не, бародар. ва ай одамоеро маҳкам мекунанд ки номшон дарам мо 630,000 дохил шидагӣ. ягон проблема доранд, ягон нарушение доранд. Қурбонзода нависонда: ака одамои дар чорни списка будагӣ мешава бираванд документ бикунанд. бале, ҳамин одамое ки дар 630,000 ҳастанд, таҳти назорат ҳастанд, муҳлатшон додагиянд ки мисол документҳои худшона 100% бикунанд ва дальчи кору фаъолият кардан бигиранд. муҳлат ки ба охир расид накардан, ба депортатсия мекунанд. Назар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ман дар Россия будам, 3 моҳа регистратсия кардам. регистратсияам буд шид қариб 20 рӯз, муҳлаташ гузашт.
ман ватан омадам. ин моҳи ноябр буд, акнун метонам Россия равам. Илтимос ба саволи ман ҷавоб диҳед. Бале, пеш аз феврал худат баромадагӣ, яъне моҳи ноябрда метонӣ равӣ аз сари нав ҳуҷҷат кунӣ ва қонунӣ кору фаъолият бикунӣ. Шодиев нависондай. Айзалатая карона. Қарздор бошӣ Россия равем. Аэропорт намегардонанд. аммо қарзотона пардохт бикунен, ба хотире ки қарз доштан бисёр вақт сабаб мешавад ки шуморо запрет на въезд бикунанд. бародар Дилшода нависондай. Акаи Сорбон, 23 феврал шуморо табрик мекунем. моро ҳам ҳамаи шуморо табрик мекунем. зиндаву сарбаланд бошен ҳама каса. Гулов нависондай. Салом акаи Сорбон. агар аз экзамен натонӣ гузашта, метонӣ кор карда. мутаассифона наметонӣ. ба чӣ хотир? ба хотире ки шумо аз экзамен гузашта натонен, патент ба шумо дода намешавад ва барои бе патент кор кардан депортатсия пешбинӣ мешавад. зиндаву сарбаланд бошен. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.